طول 9 سال می شود من در کره، هم در داخل و بیرون از کره من در ساحه کسمتیکا هایش کار فعالیت میکنم، یعنی خرید و فروش میکنم. بعداً 4 سال پیش انا همین سپانسری که عینی حال با من است 4 سال پیش مرا به کار دعوت کرده. انا همین شرکت من رد کردم بازم رد کردم و چند مدت پیش باز دعوت کردن و این دفعه گفتم بیا یک بار میسنجم میبینم شاید آینده من از همین آغاز شود، از همین وابسته باشد. بعداً اویدی انا همین کار من اویدی انا همین شرکت من معلومات جمع کردم، رفته در семинарҳояш иштирок кардам ки семинарҳояш аз шаҳри мо 4-5 соат дур аст ва ана ҳамин семинарҳояш дар ана ҳамон шаҳре дар ана ҳамон шаҳре мегузарад ки ширкаташ дар ана ҳамонҷо тайёр шудааст, дар ҳамонҷо маҳсулотҳояш мебарояд, маҳсулотҳояшро дар ҳамонҷо тайёр мекунанд, ҳама маҳсулотҳои ширкати Этомиро. баъдан рафта дар ана ҳамон шаҳр дар семинар иштирок кардам ки семинарҳои ана ҳамон шаҳрро ана ҳамон президенташ Пакҳангил мебарад, семинарҳояшро рафта иштирок кардам, аз онҷо хеле маълумотҳои зиёд гирифтам ва сипас маҳсулотҳояшро харидорӣ карда аз назар гузаронидам ва дидам ки маҳсулотҳояш дар ҳақиқат дар сифати аъло доранд ва инчунин ширкат низ ширкати ояндадор аст ва ба хулосае омадам ки ман ояндаи худро дар ана ҳамин ширкат мебинам, яъне бизнеси ояндаи худро дар ана ҳамин ширкат мебинам ва ман бояд ба ин ширкат даромада бизнеси шахсии худро оғоз кунам. ва баъд аз ин ман дар ҳақиқат аъзо шудам, ба кор даромадам ва ояндаи худро аз ин дида истодам ва ба шумо низ бо боварии комил тавсия медиҳам ки биёед дар ана ҳамин ширкат кор кунед, бизнеси худро оғоз кунед ва ояндаи беҳтарини худро аз ана ҳамин ширкати Этоми тайёр кунед. ҳамаи шуморо хулоса дар ин ширкати Этоми интизор ҳастам.